дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ вилояти Суғд семинари омӯзишӣ оид ба пешгирии омилҳои коррупсионӣ ва татбиқи нақшаи чорабиниҳои амалисозии стратегияи давлатии муқоимат ба коррупсия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар марҳилаи дуюм барои солҳои 2026-2030 баргузор гардид. Дар кори семинар намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, роҳбарону котибони комиссияҳои ҷамъиятӣ оид ба пешгирии коррупсия дар шаҳру ноҳияҳо ва масъулини сохторҳои давлатӣ иштирок намуданд. иброз гардид ки муқоимат ба коррупсия яке аз вазифаҳои муҳим дар роҳи таҳкими волоияти қонун, баландбардоштани самаранокии идоракунии давлатӣ ва рушди устувори иҷтимоиву иқтисодии кишвар маҳсуб ёфта, таҳти таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. бо мақсади пешгирии омилҳои коррупсионӣ ва баланд бардоштани самаранокии идоракунии давлатӣ дар кишвар заминаҳои устувори ҳуқуқӣ фароҳам оварда шуда, як қатор қонунҳо, стратегияҳо ва барномаҳои мукаммали давлатӣ қабул ва мавриди амал қарор гирифтанд. қабули қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқоимат ба коррупсия ва стратегияи давлатии муқоимат ба коррупсия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҳамчун санадҳои муҳими сиёсиву ҳуқуқӣ, ҷиҳати ташаккули муҳити устувори муқоимат ба коррупсия, таҳкими волоияти қонун, баландбардоштани сатҳи масъулияти хизматчиёни давлатӣ ва ҳифзи манфиатҳои давлату ҷомеа нақши муассир доранд. Дар рафти семинар оид ба ҳадафу вазифаҳои марҳилаи дуюми амалисозии стратегияи давлатии муқоимат ба коррупсия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 маълумоти муфассал пешниҳод гардид. иброз гардид ки марҳилаи мазкур ба таҳкими низоми пешгирии коррупсия, такмили механизмҳои назорати дохилӣ, баландбардоштани сатҳи шаффофият ва ҳисоботдиҳӣ дар фаъолияти мақомоти давлатӣ, рушди хизматрасониҳои электронӣ, рақамикунонии равандҳои идоракунӣ, тақвияти назорати ҷамъиятӣ ва ҷорӣ намудани технологияҳои муосир равона шудааст ки амалисозии босамари чорабиниҳои пешбинишуда барои коҳиш додани омилҳои коррупсионӣ, баландбардоштани масъулияти хизматчиёни давлатӣ, ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон ва таҳкими эътимоди ҷомеа ба мақомоти давлатӣ мусоидат хоҳад намуд. инчунин дар ҷараёни ҳамоиш масъалаҳои баланд бардоштани самаранокии фаъолияти комиссияҳои ҷамъиятӣ, роҳҳои муайян ва бартараф намудани хавфҳои коррупсионӣ, тақвияти корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ, тарбияи ҳисси масъулиятшиносӣ ва эҳтиром ба қонун, инчунин истифодаи имкониятҳои технологияҳои иттилоотию коммуникатсионӣ дар пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар анҷоми семинар таъкид гардид ки ҷиҳати татбиқи босифат ва саривақтии нақшаи чорабиниҳои стратегияи давлатии муқоимат ба коррупсия барои солҳои 2026-2030 аз ҳар як мақомоти давлатӣ, роҳбарону масъулон ва аъзои комиссияҳои ҷамъиятӣ фаъолияти мақсаднок, ҳисси баланди масъулият ва ҳамкории зич бо аҳолӣ тақозо мегардад. дар ин замина иштирокдорон ба тақвияти корҳои фаҳмондадиҳӣ, баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва ҷалби фаъоли ҷомеа ба раванди пешгирии коррупсия даъват карда шуданд, зеро иҷрои самараноки чорабиниҳои пешбинишуда ба таҳкими волоияти қонун, такмили низоми идоракунии давлатӣ, баланд гардидани сатҳи шаффофият ва ҳисоботдиҳӣ, инчунин таъмини рушди устувори иҷтимоиву иқтисодии кишвар мусоидати назаррас хоҳад намуд.